салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамҷорони азиз. Умедворам ки консерти хонобод бошед. Бародари азиз, бобо онҷа гиред, дар ин мошина гиред, халатеникора гиред, тренажера гиред. Агаша то охират мошини димагӣ бекунед. Худо ба шукр бародарам, мана ҳамшура ҳама. Ҳоҷи гап заданам гиред баъда. Ана худо хат мани тренажер, мани халик, мани сол гонка будааст. Велосипеди бисёре ҷамъ шудагӣ. Санка. Замистон ба қатор шудасан. Боро биёред, худо хоҳ мана имрӯз боро зада истодем, рӯзи сеюм бароҳ мебирем. Ҳамин як метр дигаш мемона, як ду метр дига худо хоҳ бор қабул мекунем. Нафаҳмидам нагӯед, нашунидам нагӯед. Ва ман бо WhatsApp бисёр савол надиҳед, бо Исроил мебаравад, баъд бел мешавад, баъд бо борото мемонад. Мана шерин ҳаст, худо хоҳ гиред биёед, мана рӯзи сеюм худо хоҳ роҳ мебурем, мана боротона мо дар хизмати шумо. Хушрӯ карда задосем. Ола мана бо худо хоҳ гаража бурдем, мана ин баллонаро мебарем. Ин баллонаи худотон ёги кас ова. Мана ҳоҷи дар хизмати шумо. Гап нест, азор раҳмат, дастгирё ба гап нест. Класс. ҳаминҷо оварда додаашам бисёрио бародари азиз, метавонед то биёред то. Бо гаражам барем. Адреси мо чанд буд? Ферганский 1. Ферганский 1. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамҷорони азиз, умедворам ки танҳосияту хонобод бошед. Хеле ки медонед канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. Каме ҳам бошад дар шаҳри Екатеринбург барои бародаро кор дорем хлебзавод аз 70,000 то 90,000. ҷои хубаш бепул, хурду хӯрокаш бепул. Агар сертификати патент дошта бошед, патентатонам карда метиҳад аз тарафи худаш корхона, баъд аз олиятатон кам мегирад, худатон намефаҳмед. Бародари азизам, корое ки 3,000, 4,000, 5,000 ва як рӯз ҳаст, рӯзи дигар нест, раҳпулӣ метиҳад. Инҷо ҷои хомӯша ҳамааш дар дарунаш. зиёда аз 10 то 15 нафар бародаро лозим, хоҳар модаро бошанд, бо дигар хелебзавод ман худохат иншоалло тоғир мекунам, кӯмак мекунам. Бародари азиз, ҳамин наворо падалиста кунед, лайкоту назанед, ҳамин наворо мақсад бисёр просмотр гирад, як нафар ба ҷои кор ҳамеша саволаш ба шумо низ мерасад. Бародари азиз, хизматрасони акои сӯроб, акои сайфиддин, акои собон истифода буред, гарамиста шумо бурда соҳ саломат худохат бо хуси алло бурда мерасонад. зиёда аз 10 сол стажикорӣ дорам. Агар касе канали фикри шумо ба мақсад барои билет муроҷиат кунед, агар прописка регистрация лозим, мақсад худи ҳамин корхона мекунад, он касое ки лозим бошад нависед, худохат кӯмак мекунем. бародари азиз, канали фикри шумо худохат ҳаракат мекунем, каме ҳам бошад хизмат карда бошем барои ҳамватанон. аз тарафи шумо подписатсия кардан, лайк мондан, ҳамин наворо падалиста кардан эҳтиромона хоҳиш мекардам. ҳамин корро кунед. бисёр бародаро, дӯсто, рафиқои мебинам, мо тамошо мекунам, лекин подписатсия кардагине мегӯям ки мо сарфа меверем. бародари азиз, подписатсия навистагӣ ҳатман подписатсия кунед, лайк монед. бародари азиз, бохир дар амони алло бошед, худатон эҳтиёт кунед ва наворо то охир тамошо кунед. гуҷо экзамен завод мекунед, чапаи 20 ахири наворро мешавад ё дигар наворро мемонам, барои ки навор бисёр бошад намешавад. худатон эҳтиёт кунед. то бӯи падар модар ватани азимон Тоҷикистон бошед. ассалому алайкум.